Салому алейкум, дӯстон. Чӣ мебинем? Мо дар магазини Реалфон қарор дорем. Хеле телефонҳоро овардем. Телефон ай бюджетный сар мешавад. Телефони Redmi A3X буромадагай 2024, ё 364 мешавад, 428 мешавад. Нархи ё ай 7000 сар мешавад. Як қиёмат овардагем барои худтон. Инҷа ҳаста бо Realme Note 50, иам бюджетный, телефонҳои арзона, 7000 рубл сар мешавад. Ё 428 мешавад, 364 мешавад. Нархи ё ай 7000 сар мешавад, 428 дига 8500 рубл. Realme S 65 аста. Realme S65, 50 мегапиксел камера, 5000 мАч батарейка, экранаш 90 Гц кор мекунад, отпечатка палец дар баршак. Дар комплекти все, ҳама чи ҳаста, просто мегири, истифода мебари. Ина телефони Realme S51. Телефони Tecno Spark 20, Tecno Spark 20 Pro Plus, Redmi 13C. Redmi 13C ай 11,5 ҳазор, ай 10,5 ҳазор сар мешавад, 4 ба 128 дига 10,5 ҳазор рубл. Хоб, 8 ба 256 дигаш 12,5 ҳазор рубл. Ина бисёрото мепурсанд, ки телефони мақсад боша, якта телефон бақват, нашоти зарядяк, нашоти коркуниш. Экранаш 120 Гц кор мекунад, 108 мегапиксел камера, отпечатка палец дар барша, 6000 мАч батарейка дорад. Дар комплектиш ҳама чи ҳаста, просто мегири, истифода мебари. 2024 буромадагай. Оперативкаша метавонӣ 16 кунӣ, 8 плюс 8 оперативкаша, 128 памятша. Нархи ё боша ай 15,5 ҳазор сар мешавад. Телефонҳои зураем, бақватай. Иҷа телефонҳои игровой Poco X6 Pro ҳаста. Poco X6 Pro 8 ба 256 мешавад, 12512 мешавад. Иш 12512. Poco X6 Pro 5G Black, цвети сиёҳшай, се расцветка мешавад: ё gold мешавад, сиёҳ мешавад ва сафед, как iPhone 15 Pro Max титани мешавад. Охали ози неста, только налична сиёҳ шаста. Телефонҳои игровой, именно барои PUBG бозикунӣ зур айда. Мақсад, 90 FPS PUBG-ро мебардорад. Навигатор, любой чи истифода бурданги, просто баги истифода бурданги, телефонҳои бақвадай. Телефон Redmi Note 13 Pro. Телефони Redmi Note 13 Pro 8 ба 256 мешавад, 12512 мешавад. Нархи ё ай 22,5 ҳазор сар мешавад. 200 мегапиксел камера, 5000 мАч батарейка, экранаш 120 Гц кор мекунад, отпечатка палец дар рӯи экранай. Дар комплектатсияш 60 ватта быстрая зарядка, муддати 40-45 минута ай 0 то 100 пур мекунад. Нархи ё ай 22,5 ҳазор сар мешавад. 8 ба 256 дига 22 500 рублай. Шаш ҳафт овардагем ина телефоно. Бисёриётон мепурсидем, ки мақсад, як телефон боша бақувват, майдак, даста удобный бошад, ранги охали планшет неу. Ин телефони Redmi Note 12S. Телефони Redmi Note 12S, 108 мегапиксел камера, 5000 мАч батарейка, экранаш 90 Гц кор мекунад, отпечатка палец дар баршаи, ҷои зарядяк Type-C. Дар комплектатсия ҳама чи ҳаста, просто мегири, истифода мебари. Ирам дар комплектатсия блок питания, стекло, чехол, чехоли прозрачный дора. Ё телефони Redmi Note 13, и телефоно 2024 буромадагия. Ё 108 мегапиксел камера, 5000 мАч батарейка, экранаш 120 Гц кор мекунад, Super AMOLED экранаш кор мекунад, отпечатка палец дар рӯи экрана. Ё 6 ба 128 мешавад, 8 ба 128 мешавад ва 8 ба 256 мешавад. 6 ба 128 дига 15,5 ҳазор рубла. Метавонед, ки дар рӯи экран будаги номерро занг занем ва заказ кунед. Кадом телефон маъқул аст шумода, мақсад, занг задан гиред. Ози якта ба якта шумода мефаҳмонам, кадом телефон чӣ хели, мақсад, процессор дорад, чӣ хели, чӣ намуд истифода бибарӣ. Ина телефони Redmi 12, 4 ба 128 мешавад ё 4 ба 8 ба 256 мешавад. Цвети и blue, цвети кабудшай ва цвети сиёҳшам ҳаста дар наличии, цвети сафедшам ҳаста. Ё нархи ё ай чанд ҳазор? Ай 12,5 ҳазор сар мешавад. Туғрия, туғри гуфтум? Ай 11,5 ҳазор сар мешавад, бахшиш. 4 ба 128 дига 11,5 ҳазор рубла, 8 ба 256 дига 13,5 ҳазор рубла. Телефонҳои нағзай. 50 мегапиксел камера, 5000 мАч батарейка, экранаш 90 Гц кор мекунад, отпечатка палец дар барша. Дар комплектатсия все, ҳама чи ҳаста, просто мегири, истифода мебарӣ. Ранги iPhone монандай, ранги iPhone монандай. Чехолча мезанӣ, хит мекунад, ки мақсад, iPhone ай. Телефони Tecno Camon C, и телефоно ҳозир гарани скидка рафтеса, ҳамин телефоно акция шидеса. Телефони Tecno Camon C 8 ба 256 22 000 рубл буд, амиро мо кардем 18,5 ҳазор рубла. 100 мегапиксел камера, фронтальный камераш 50 мегапикселай, экранаш 120 Гц кор мекунад, Super AMOLED кор мекунад экранаш, NFC қабул мекунад. Дар комплектатсияш ин авози ина мекушум, просто дизайнш я ба хоб тенда. Мақсад, дар комментария бинависем ку. Ина цвети сабзш. Основной камераш 100 мегапикселай, фронтальный камераш 50 мегапиксел, экранаш Super AMOLED, 120 Гц кор мекунад, отпечатка палец дар барша, дар рӯи экрана Super AMOLED кор мекунад, дар рӯи экрана отпечатка палец, ҷои зарядтакш Type-C. Дар комплектатсияш интари чехоли сафед дора, как карбонаи сахта, хеле мезанӣ, чёткие, просто мегирӣ, истифода мебарӣ. Плёнка дора, блок питания, ина 70 ватта, ай 0 то 100. 40-45 минута ай 0 то 100 пур мекунад. Просто бомба айда, бомба. 2024 омадага телефонҳо. Нархи ё 18,5 ҳазор рубла, 8 ба 256 дига. Без обновления метавонед, ки оперативкаша 16 кунед. Ва дар инҷа бисёриятон только Samsung мепурсед. Ина Samsung, Samsung A15 ё 4 ба 128 мешава, 4 ба 6 ба 128 мешава, 8 ба 256 мешава. Нарх ё ай 12,5 ҳазор сар мешава. Ин телефон хоб 4 ба 128 дига, 12,5 ҳазор рубла. Цвети black, цвети сиёҳ шай. Дар комплектацияш всех ҳичи нест, только кабел аст. Ира мегирӣ, 1,5 ҳазор, 1000 рублда аксессуар мехарӣ. Лекин телефони нағзе Samsung ҳамин як норма долго кор мекунад. Бисёротон мепурсед, ки барои чи дар комплектацияш чи нест. Исусу ин коробкаро нигоҳ кунед, чӣ хел тонкия, чӣ хел ида мақсад чехол бимона, мақсад блоктена бимона, ида намеғинҷа. Ина телефони Samsung Galaxy A35 5G, экраниш 120 Гц кор мекунад, Super AMOLED, IP68, дизайниш бехад хубай, IP68 процессор дорад, дар даруни о то 1 соата кор мекунад. Просто мегирӣ, дар овай, дар любой ҷо истифода бурда мегирӣ. Бисёриятон агар такси бошен, мақсад, ҳамин телефона ман шумода тавсия метавам. Нархиш 8 ба 128, 25 ҳазор рублай. Ними телефонҳои нағзе, телефонҳои Samsung Galaxy A25 5G, 25 5G 18,5 ҳазор сар мешавад, 6 ба 128 мешавад, 8 ба 128 ва 8 ба 256 мешавад. 8 ба 256 дигаш нархиш 22 500 рублай. Телефони Samsung Galaxy A55 5G, последний поколение Samsung, ина A55 5G 25 рублай. Се расцветка шози дар наличии ҳастанд: итари цвет, итари фиолет биай ва цвети сиёҳш ҳастай. Ё 50 мегапиксел камера, 5000 мАh батарейка, экраниш 120 Гц кор мекунад, Super AMOLED кор мекунад. Нарх ё 8 ба 128 дигаш 30 000 рубла, 8 ба 256 дигаш 33 000 рубла, 12 ба 256 дигаш бошад 35 000 рубла. Метавонед шумо ҳам занг занед ва заказ кунед. Рақамҳо дар рӯи экран.